ҳавли фурӯшӣ дар 46-ум микрорайон ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе мебошад. Дӯстони азиз, аниқтараш назди мости 46-ум микрорайон. ҳавли 2 ошхонага, 1,7 сотиқ замин ва 5 дар хона бо таъмири нав, ки баъд аз таъмир ягон кас зиндагӣ кардаги нест. суроғаи хонаро нишон медиҳем. хона дар кӯчаи 1 май ҷойгир мебошад. аз ин тараф худи 46-ум микрорайон, мости 46, калхози Россия ва аз ин тараф роҳ ба сӯи ноҳияи Рӯдакӣ. хонаи фурӯшӣ имрӯзамон дар мана ҳамин кӯча ҷойгир аст. рост мерем, ба тарафи дасти рост мегардем. бисёри баъд гап мезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем, дӯстони азиз, ва ба мана ҳамин кӯча медорем, рост мерем. марҳамат, дӯстони азиз, худи ҳавлии фурӯшӣ. чӣ хеле ки гуфтем, ҳавлӣ дар умум иборат аз 1,7 сотиқ замин ва 5 дар хона мебошад. аз роҳи калон то хонае тақрибан ҳамагӣ 100 метр аст, дӯстони азиз, яъне наздикии роҳи калонда ҷойгир мебошад. албатта ки ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор аст, аз ҷумла мактаб, масҷид ва дигар чизҳои даркорӣ. ҳуҷҷатҳои хона 100%. худи бино бинои нав аст. ҳам бино нав мебошад, ҳам таъмири хонаам нав аст. баъд аз таъмир ҳеҷ кас зиндагӣ кардаги нест. нархи хона 1 миллиону 400 ҳазор сомонӣ. албатта ки боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, хотир расон мекунем, канали Dom TJ дар нархгузории хона умуман қуш нест. аз мо танҳо реклама. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали Dom TJ дар хизмати шумо. рақамо барои рекламаи хона 907 14 55 15. танҳо дар WhatsApp ё ки Telegram муроҷиат кунед. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Dom TJ канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед, дӯстони азиз.